Ассалому алейкум дӯстони азиз, созе нағзен саломати хуба духтарако боз назди апай Ҳанифа мо омадагем. Ҳамқа кирта овардагиян аз 100 сомон сар карда киртаи фасон барои шумо овардагиян. Ина то охири навора тамошо кунен. Ҳозир ҳамашаш мода якта ба якта бо ман мефаҳмонам, нархошам гап мезанам. Хоҳен занг занен доставкатон мекунанд. Хоҳем биёин хитон бо бинен. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор. Ҳафтум дарвоза сеюм қатора ҷои апай Ҳанифа мо. Марҳамат духтаро омада ай пеш бо хитон бинен. Духтаракои азиз, аввал аз 100 сомона киртоошон сар мекунем. Баъдан то охири навора тамошо кунен. Навинкои фасон овардагиян ва ёрам якта ба якта нишон метем. Ина бинен духтаро кирта поча ана ҳамаш 100 сомон. Марҳамат кирта почаи тайёри хушрӯ 100 сомон. Паплинакои оригинал кати тайёршудагиай шута мепӯшен. Мана бо сангои хамилион доранд. Дидин чӣ хушрӯ гребун дорак 100 сомон. На кадомиша мегирен 100 сомони. Кадомиш ки калтаян духтарако поча доранд. Дидин а кадомиш ки дароза аз нишон метем. Инош бе почаяна. Мана ино бе почаян. Ино хучон платья дарози хушрӯ 100 сомон. Ина бо тигрша бинен чӣ фасон. Ҳами сиёҳш хушрӯ, ҳаманаи моделиш хушрӯ, ҳаминаи паплинакша бинен 100 сомоне духтаро. Як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор ҳафтум дарвоза мана сеюм қатор ҷои апай Ҳанифа мо. Рақамашон ҳаст. Барои маълумоти бештар бо хучонда муроҷиат кунед. Ҳамаш паплинакан, ҳамаш оригиналан. Ина бинен иҷада бисёрая. Иҷада 100 сомона бисёрай духтаро. Марҳамат бо якчанд модели дигашам нишон метиҳанд. Бинен боварӣ дорум маҳбубтон мешава. И болопӯшора чанд сум кардагия? Ва духтаро инаи болопӯшорам 100 сомон кардагиян. То 60 размер ҳастай. Мана 100 сомон. Мана болопӯшои фасон каседа дар корай духтаро. Аксия рафтестай 100 сомон. Мана дар ҷои апай Ҳанифа мо аксия рафтестай 100 сомони. Анамихе болопӯшои хушрӯ. Ина дар манекенам ҳастай. Марҳамат ина манекендаям ҳаст. Бинен чӣ хушрӯай 100 сомон. Диден иноям 100 сомония? 100 сомон. Мана кадомеша ки мегирен 100 сомони. Ина интихоб вариант беҳад зиёдай. Ай киртоям 100 сомон? Мана хулас охири навора тамошо кунен. Тамошо бинони азиз, анаи моделош бошад 140 сомонай. Ина иноям кирта почаян. Марҳамат биёин пеши апай Ҳанифа мо. Анами хел кирта почаи фасон. Кадомиш ки қадошон дарозай духтаро ино ваян бе почаян. Кадомиш ки мисол қадошон кӯтоҳай ҳамроҳи почаошунай. Нархошон 140 сомонай ин моделоша. Мана инаи атлас глакоша бинен чӣ хушрӯ. Мана хоҳишмандо паплинакошон ҳамаш оригинал фасон каседа дар корай бо омада шахсан ай пеш тамошо кунен мустақилона. Хоҳен нависеншона сурат мепартоян интихоб кунен. Мана 140 сомон. Ино курта почаян 140 сомон доинган. Диден бо стойка воротникан нигоҳ кунен. Стойка воротникаю кори дастӣ дора. Диден 140 сомон. Инаи моделоям 140 сомоная. Мана бинен 140 сомона киртои хушрӯ овардагиян. Успед кунен духтарако барое ки яктаи детаи мондагиян и киртои қиматиян. Аз ҳисобе ки яктаи детаи мондагияй аксия карда ҳамаша бо анамхе нархои хуб пешниҳод кардистиян. Ина каседа кирта дар кора 140 сомон. Киртое ки 200, 250, 220 тамқаи нархо дошт. Ҳозир бошад 140 сомон. Манаи бо расветка доштай. Диден абайни стил духтагиай аҷоиб хушрӯча. Мана чанд расветка дора. Шумо нависеншона бо дигар расветкаоша суратоша мепартоянд. 140 сомони. Манаи болопӯшо духтарако 100 сомон. Беҳад хушрӯан. Ина рангошона бинен. Сабука ки фасонакан. Дар тобистон ба ҳазур аз болои киртои паплин мешава ки пӯшен шифонан. Ина расветкаоша бинен 180-200 будан. хитон дида буден наворои пешда. ҳозир боша дар ҷои апай Ҳанифа мо ино ҳамаш 100 сомонӣ шидагиян. Як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор духтарако. Ина расветкаоша бинен чӣ бисёрай. ҳафтум дарвоза сеюм қатор. Байни 8 ва 7 мешавада ҷошон. Ина хоҳен ай 8 дарвоза биёин. Хоҳен аз 7 дарвоза. Хулас сеюм қаторай. Интихоби хеле зебо. Биёин ҳатман.
тамошобинани азиз, ина нигоҳ кунен. Ина як модели киртачки хушручай 150 сомона. Кирта почай 150 сомон. Гили адрас вай қафасонакай бо ҳам паплиниш сабукакай духтаро. Мана паплиниш аҷоиб сабукак 150 сомони. Мана то 60 размер ҳастай. Инчунин назана ин стойка варадник бинен. Инам хушру дубайский паплин сангои хамиллион дора. Нархиш чандай? 150 сомон. Ишам ҳамихе нархиш 150 сомони. Мана и тараф чанд сумай? Ози иёшам нишонтем. Ана духтаро ина двоёра боша ипекои итальянкара 250 сомон кардаган. Фасон ай биненда бори новинка. Марамат 250 сомони. Диден каседа дар корай нависен доставкатон бара. Хоҳен биён ай пешхтон тамошо кунен. Хушру ина сангчадор, сангои хушру ҳамаш 250 сомони. Ана баъд ҳастана ин модел. Ин модел чандай? Ё 280. Духтарако ина ин моделош бошад 280 сомон штаган оригиналан нигоҳ кунен. Чихе хушру санг задагиай 280 сомон. Мана қисми қафоша бинен якм сортай. Ана баъд ипекое ки оригиналан, качествошон итальянка нест, ипеки ипекай. Мана купраи однотони якм сорт. Ино чанд сомон? 380 сомон. Ина духтаро киртаи ипеки оригинали арзон хоҳен. Марамат турки нестан. Некем ягон фарқият надоранд. Материалаш ҳама материалай, фақат духтуш тошкентай. 4 расветка дора, нархиш 380 сомонай. Шумо нависен бо дигар расветкора суратоша мепартоянд. Ина киртора бинен духтарако, ипекои глянцеви новинка дар ҷои ҳапаи Ҳанифамо платья. Аҷоиб фасонак. Нархишон чандан инора? 280 сомонан. Ина каседа дар корай 280 сомони. Анамхе ипекои итальянкара метонен ки харидорӣ кунен. И тарафаш диден? Ипеки ваяй. Итальянка гуфтесам глянцеви. И тарафи дигаш боша паплини Белмандо. Мана аҷоиб фасон 280. Ана ина ин моделора хушру харида будан. Итальянкои оригинал. Ина бо омад касе успед накарда буд. Мана духтарако нархошон чандай? Ё 280. 280 сомонан. Тоза якм сортай баеш материалаш итальянкаи якм сорт. Мана сифатшда гап нест. Бо биёен ай пеш хтон бинен. Мана баъд ана ин киртае ки мебинен духтаро ина. Диден иям ипек итальянкаяй гулош хушру нархшон иям 280. Инам 280 сомон. Инчунин киртае ки хичон пушдаган ино ипекои тозаян. Ино аз ин чанд та расветка доранд. Нархи ино чандай? Ё 480. 480 сомон ипеки ипекай духтаро. Марҳамат ина бо арзон мештай. 450 да метян. Мана бинигоҳ куненда ина айпеш нишонтим ипеки оригиналай. Хулас духтаги тайёр каседа дар корай размеро ҳамаш ҳаст. Бибинен вақте мепуши бо чихе хушрӯйда тана. Нархиш 450 сомон да метян. 480 да 450 да метян. Коричневи сабз сери дора. Ана қисми боло. Ҳамаш ипекои фасонан 280 сомия. Мана чанд та рангай. Ё 280 сомони. Мана инош бошад 220 сомони. Ино ваян. Ипеки доинга на? Доин гили дар гили ипек. Мана хоҳен аз инам метонен ки харидорӣ кунен. Ина санга бинен чихе ҷавси хушрӯзадагиай. Ина диден аҷоиботай. Сангош ҳичи намешава. Духтаракои двойкора бинен ҳамаш бори новинкае дар ҷои ҳапаи Ҳанифамо. Як бори дигар такрор мекунем. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор, 7 дарвоза 3 қатор. Анамхе двойкои хушрӯи паплинак астай. Нархошон то 60 размерай. Нархошон чандай? 180 сомон. Ай диден духтаро то 60 размер ҳаста. Ина касоне ки размерои калон мепурсидан биёен то 60 размер ҳаст. Двойкои беҳад хушру 180 сомон. Нархшон бо беҳтаринай. Паплинакоша бинен охи саб букакай бовар мекунен. Сабуки хушрӯай ки шута мепушен. Мана двойкои фасонак. Иҷада бо ҳастай дигар модело. Аз дигар моделошам нишон метем. Инош чандай бори нав? Ва ира бинен духтаро ино паплинан
ана инош вишивкаян паплини вишивкадор двойка и ҳам платья дарозаш ҳастай ҳам двойкаш ҳастай инаи хел бурукдоруш 100 чанд 150 сомон будай платья дарозашам 150 инаи платья дарозашам 150 сомон ина бинен танада бо чихе хушрӯ меистад мана 150 сомон аҷоибот вишивкадор аз ин расветка бисёр дорад духтаро шумо нависеншона бо сураташона мепартоянд ба ҳазур интихоб кунен мана бинен чихе расветкаҳои хушрӯ модели фасонак хулас инчунин дар иҷо анахе куртуҳои ва ястай вечерни нарядо ё чанд сомон ина не куртачомон биёрунал вардем боринавай ё 220 сомон 200 сомон да метиан чанд та расветка дорад духтаро марҳамат ина сифатҳои беҳтарин расветкаҳои ина хушрӯ инаи модело чанд сомон ё 280 ина ино 280 сомонанд ваяй материалаш органзаяй мана ина кори дастӣ дора бо 280 сомон аз инам расветка доранд метавонед нависем бо хушрӯ карда сурат мепартоянд интихоб кунед хулас иҷада шумо аз ами 100 сомон сар карда кирта меёбед духтаро то ами қимат ипеко 450 сомон ана қисми болода ҳаст бо инахе двойко 150 сомония 150 анаи двойкора бинен ино ипеки тозаянд чанд сум шидагиян ҳозир ё 550 530 530 метиян ино 650 буданд ҳозир 530 шидагия 6 та расветка дора танада аҷоиб меистад духтаро беҳад хушрӯвай стилшам хичам ипеки тозаяй ана бад ҳаста инахе сангчадоро куртоора мепурсен ина сангчадоро ҳаста имсиё чанд сумай ина расветка дора и чанд сумай ина сангчадор касе мехост 180 сомон ина кабутуш мана сиёҳуш бо дигар расветкаҳо ҳастай бирӯзовию дигар шумо метавонед нависен сурат мепартоянд анаи модели киртагили ипекай мана ин модела бисёриё мекованд марамат чанд расветкаша паянифамо вардагиай нархошон чанданд 150 сомонай мана чанд расветкаи хушрӯ биёен бо ай пеш тамошо кунен оз якша мефроранд биненда духтаро боваридору маҳбултон меша марҳамат саббукак хушрӯ стилишам фасон 150 сомон ира метонен ҳамчун болопӯш пӯшен метонен хичамхе кирта барен тоқа пӯшен хулас иҷада дута моделай ҳам замокдоруш ҳам безамокаш биёен бо тамошо кунен ай пеш мушобидини азиз нигоҳ кунед анаи киртоошонам 150 сомонанд кирта почаян беҳад материалошонам хушрӯвай ва ёшонам фасонак духтагиай стилшонам расветка ай ҳамаш бо расветка доранд ина агар дар навор надида бошед метавонед бо нависеншона сурат мепартоянд бинед чихе рангои светли хушрӯ ва сангошон хамилион ай духтаро бо метавонед нависеншона сурат партоянд интихоб кунед дастафкатон мекунанд биненда 150 сомон паплинакои оригинал кирта почаи духтагӣ тайёр ина размеро то 58 аста ҳаҷлаш то 56 ҳастай мана марамат биёен бо хутон ай пеш бинед